дар ноҳияи панҷи вилояти хатлон низ муноқишаи ҳамдеҳагон ба кордзанӣ анҷом ёфт. ду нафар бародарон ҳамсояи худро латукуб кардаву аз ин хона нагардида боз ҷабридаро бо корд захмӣ намуданд. офоқи қодириён аз ноҳияи панҷ дар ин хусус гузориш омода кардааст. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи панҷ ду нафар аз сокинони ҷамоати деҳоти озодагони ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбар дар қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ дастгир карда шуданд. инҳо бародарон Амина Фарҳод соли таваллудаш 1993 ва Аминзода Дилшод соли таваллудаш 1999 мебошанд. номбурдагон санаи 12 декабри соли 2020 бо маслиҳати пешакӣ аз рӯи ҳиссиёти авбошона бо Саид Муродов Ҳикматулло соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки панҷ аз сабаби муноқишаи ба миён омада мавриди латукуб қарор медиҳанд ва Аминзода Дилшод бо корди дар дасташ буда ба бадани Саид Муродов чанд маротиба зарба мезанад ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунанд. дар натиҷа ҷабрида ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. айни замон нафарони гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи панҷ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида корҳои тафтишотӣ идома доранд.